ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастен. Тамошобино, ира бинен чӣ хел халатҳои фасон омадагиай. 380 сомонай бо арзон мешава. Ана сетта ранг. размеро ҳамаш ҳастай. Касе намедона иҷара духтаро биёен бозори Корвон, тарафи Пажарка, дуюм дарвоза 108 магазин. Бисёр наворомон аз ин нуқтаи савдояй беҳад борои нағз доранд. Тез аксия мекунанд, бо нархҳои дастрас пешниҳод мекунанд ҳамаша. Марҳамат, азана ин Софиё бо омад. Дубайский тоза. Мана. Нархи чандай? 550 сомон тамошобино. Диден? Чӣ хел хушрӯвай. Иш боша 750 сомон, кори дастӣ дора. На шарфушкати двойкаи духтаро ҳамаш кори дастӣ. Тамошобинам, ҳозир дар байни мардуми мо як ширкати корейский беҳад маъмулу машҳур шудагиай. На танҳо аз ҳисоби маоштӣ, на танҳо аз ҳисоби коргар қабул кардан, балки аз ҳисоби анами продуксияҳои оригиналаш. Беҳад маҳсулотое ки дора корейския, ҳамаш сертификати халал доранд, ҳамаш хубай. бовар кунед, сифаташон олияй. Духтаракои мо ҳозир бисёр кор кардасиян. Инами маошошона нигоҳ кунед, ҳар 2 ҳафта маош мегиранд. Касе ки кор кардан мехоҳа, марҳамат, нависен. Шумода фақат як телефон дар кораи тамом духтаро. Даруҷа дар кор нест ки шумо хондагӣ бошед, дар кор нест ки шумо маълумоти олӣ дошта бошед, синни солтон муҳим нестай. Ҳатто ситораҳо ҳозир аз ани маҳсулотҳои атомӣ харидорӣ карда истоданд. Духтарако, каседа кор дар корай, каседа ки мисол маҳсулоти оригинал дар корай, ҳамин хоҳара ки мада нависед и кор мекуна. аллакай маош гирифтестай, нигоҳ кунед чӣ қадar чизои зур доранд ва нами видеоро гӯш кунед, мефаҳмед ки чӣ доранд. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории меъда ва рӯда, шамолхӯрдагӣ, иммунитети паст, хотираи заиф истифода бурда мешавад. Анаи сиёҳшам бори новинка абая 750 сомон. Марҳамат духтарако. Набинен ҳамаям ино сангай. Ино ягонташ пластмасӣ нестай, оригиналан сангчошон. Аҷоибот хушрӯ 750 сомон. Ана. Замок ду тарафа замок дора духтаро, ҳам аз поён, ҳам аз боло. Ба ҳазур метавонед ки гардин. Хулас ҳозир медроем, ма шумода бо новинкора нишон метам. Ина қисми болора бибиненда, ҳамаи ҳамино бори новинка 750 сомонӣ, кори дастӣ. Диден, иҷада ҳозир бо киртои ҳастай, киртора арзон кардагиян. Мана инаи киртара бинен чӣ хел хушрӯяд духтаро. И чанд сум шудагия? Инами қисми поён чӣ намуд киртае мебинен. ҳамашон духтарако 180 сомонӣ шудагиай. Киртои беҳад фасонакан. иҷада ҳам королевский велюрай, ҳам бамбукай, ҳам мисол вельветай, ҳар хелаи материалошон. Ина духтаро 180. Як-ду тиша ҳозир нишон метиҳан. Бо бинен. Фақат нами кабудша нигоҳ кунен, ҳами 250 сомонай. Ира бинен чӣ хел ҳама ҷош санг дора. Материалаш бамбукай. Сангчоша бинен чӣ хел блеск метиҳа. Хулас ҳамиш 250 сомонай. А дигарош бошад, и киртои тараф ҳамаш 180 сомонӣ. Марҳамат, бинен чӣ хел киртакои хушрӯай. Диден духтаро 180 сомон. Материалошон беҳад материалакои хушрӯ. Чандта ранг дора. Мана. Аз амин бардовушам ҳастай. ҳам сиёҳаш хушрӯай, ҳам мана бардовуш. хулоса духтарако рақамҳои савдогар дар рӯи экран ҳастай. Шумо метавонед ки бо нависеншона доставкаям доранд, доставка Россияям доранд духтаро. касе ки Россия доставка приста буд, ино доранд. марҳамат, метавонед ки дархост кунед, шумода равон мекунанд почтакати. Почтакати равон мекунед. бо почта куҷои Россия ки хоҳед равонтон мекунанд. баъдан ай киртоҳо беҳад киртои хушрӯай.
нигоҳ кунед, ҳозир ҳама аз ами гирифтаистай бори новинка. Як шахар нишонтен нархаш 430 сомон. Марҳамат духтаро, сангчош тозаяй. Мана бо биёен ай пеш хитон як маротиба бинен. Ҳамаша сангчошон тоза фасонай. Мана материалошонам хушрӯай. Ина рангошона бинед чӣ рангои фасон. Ина электра доран. Анаи сабз доран, аи сабз як дона мондай. Коричневый, сиёҳ, баданаи намуд. Хулоса ки ҳамаш хушрӯ, фасон. Ана баъдан духтарако куртои ипек омадагиай. Ипеко чандан? Хушрӯи ипек 900 сомона ипек. Бинен духтаро, касе ки ипек пурсидагӣ буд, ина куртаи тайёруш ҳами фасон ҳози модаяй. Ира бинен қисми қафошамам хелеай ай пеша. Ишам 900 сомонӣ. Мана ипекои хушрӯ. Духтаро ёшам доставка доран. Ана духтаро шарфҳои вай ҳами фирмаи кашка дубайски тоза омадай. Беҳад хушрӯ 170 сомонӣ. Ҳамаша хелеай ана глош. Хулас материалаш ҳами қахушрӯи мул лоимакай духтарако. Ина каседа дар корай биёен. Инчунин духтарако пояфзолошон ҳамаш 200 сомонияй. Ҳамаш бори туркӣ арзон шудагиай медонен. Ино 280-300 андонада. Ихе ҳозир ҳамаша 200 сомон кардагиан. Тоза бори турецкира. Ай ҳозира метавонен духтарако аз анамино харидорӣ карда монен барои тобистона. Мана ҳамаш фасон бори нағз бо нархи хуб. Аз нархи ҳамо хидашдаям ҳозир арзон додистиян. Як бори дигар такрор мекунем. Иҷа бозори Корвонай тарафи пажарка диюм дарвоза духтарако 108 магазин, ряди магазинои шишагӣ. Ана баъд ане куртоҳо ҳастай сабзу сиёҳ барои равзана рафтан, барои ҳоҷаҳои мо бисёр пурсида будан. 350 сомон буд, 300 сомонӣ шидагай. Тоза паплини туркӣ кати, паплини аднатони турецкӣ кати лухта шидагай духтаро. Беҳад фасонакан мул лоимаки хушрӯ. Манаи сиёҳуш марҳамат аз сиёҳшам ҳастай. Каседа дар корай метонен дархост кунен, доставкатон мекунан. Ана ҳиҷобои вай ҳастай фасони туркӣ. Чанда ҳиҷобо? 500 сомонӣ шидагиан духтарако. Ҳамаш турецкиян. Ина диден? Инами қисми боло ҳамаш куртои ипек. Чизе ки мегирен 500 сомон қисми боло. Ана баъдан бо ҳаст дар инҷа. Ана ин намуд тройка, абаяҳои тройка. Курта, ана вай чӣ меган? Абая, курта, баъдан шарф. Нархаш 650 сомон да метиян. Ҳамаш пешаш кори дастияи духтаро. Тройкаву двойкаян. Мана ҳамаш хушрӯй бовар кунен ай пеш. Бо омадая бор бинен. Ҳиҷода ин нарх нестай. Королевский велюри турки Дубай, бори Дубай. Арама духтарако ҳозир сезони ҳаминоям бо нархи арзон 650 сомонда шумо метавонен ҳами тройкара харидорӣ кунен. Баъдан духтарако бо распродажа доран. Ҳозир ман распродажаошонам нишон метиҳам. Ҷа чанд чизшона распродажа кардагиан спорт стилора. Ина марҳамат биненда. Ини хеле спорт стилора двойкая, ини кардигана. Баъданаи двойкои туркира ҳамаям ино распродажа 200 сомонӣ. Распродажа бисёр доран. Бо шумо метавонен омада пеш бинед. Инами сатил ҳамаш распродажай. Бо беғарз аз инам доран бор. Каседа ки дар корай биёен. Бораи фасон ҳамаша 200 сомонӣ кардагиан. Ҳам туркӣ, ҳам дубая иҷада. Мана духтарако. Хулас як бор дигар такрор мекунем. Ин набор аз бозори Корвон. Тарафи пажарка диюм дарвоза 108 магазин. Ряди магазинои шишагӣ мешава. Анамхе аксияҳои беҳад хуб рафтестай биёен духтаро. Бо нархи арзон ина курта бигирен, абая гирен, халатои фасона гирен. Хулас ҳамаи чӣ доран. Боқӣ саломат бошен. Хайр то наворҳои оянда.